зиёиёни ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ ба хотири кӯмаки якдафъаинаи молиявӣ иқдоми некеро ба роҳ монданд. Онҳо тасмим гирифтанд, ки ба хонаводаи сарбози шаҳидшудаи шаҳри Бохтар Аслан Миниқулов ба хотири хубтар намудани сатҳи зиндагиашон кӯмаки молӣ намоянд. тавре дафтари матбуотии раиси шаҳри Бохтар дар саҳифаи фейсбуки хеш хабар додааст, ин кӯмаки молиявӣ рӯзи 30 сентябр ба хонаводаи ин сарбози шуҷои Ватан расонида шудааст. ёдовар мешавем, ки Аслан Миниқулов, сарбози 19-солаи шаҳри Бохтар, дар муноқишаи байни марзии Тоҷикистону Қирғизистон субҳи 14 сентябр аз тири нохалафонаи душман ба ҳалокат расидааст.